طبق اطلاع رسمی ستاد جمهوری مقابله با کرونا ویروس این تصمیم را با در نظر داشته به اعتماد آمدن وضعیت پنه‌شوی و انتقال بیماری سرایتی کرونا ویروس در تاجیکستان روی دست گرفته است. در جلسه ستاد جمهوری مقابله با کرونا ویروس پروازها به امارات متحده عربی و ازبکستان سر از 1 ایول اجازه داده شده است، ولی هنوز معلوم نیست که پروازها به روسیه، کشور میزبان صدها هزار مهاجر تاجیک کی آغاز می شود. اما طبق اطلاع رسمی ستاد جمهوری مقابله با کرونا ویروس آژانسی هوانوردی ملکی را агентии авиатсияи гражданӣ муваззаф сохта аст, ки масъалаи парвозҳо ба Русия ва низ Чинро мавриди омӯзиш қарор дода, хулосаҳои худро пешниҳод кунад. эмомалӣ раҳмон созишномаи оғози парвозҳо ба аврупоро барои тасвиб ба парлумон фиристод. эмомалӣ раҳмон раис ҷумҳури Тоҷикистон созишнома бо ҳукумати Фаронса дар бораи алоқаи ҳавоиро имзо карда барои тасвиб ба маҷлиси намояндагон фиристод. эмомалӣ раҳмон охири моҳи май бо имзои як қарор созишномаи байни ҳукумати Тоҷикистон ва ҳукумати Фаронса оид ба алоқаи ҳавоиро барои тасвиб ба маҷлиси намояндагон ирсол намуд. ин созишнома 8 ноябри гузашта дар Париж имзо шуда буд. феълан дар бораи санаи анҷоми расмиёт ва оғози парвозҳо миёни Тоҷикистону Фаронса иттилои дақиқе ироа нашудааст. созишнома дар бораи парвозҳо яке аз санадҳои меҳварӣ буд, ки зимни сафари эмомалӣ раҳмон раис ҷумҳури Тоҷикистон ба Париж моҳи ноябри соли гузашта имзо гардида буд. зимни ин сафар эмомалӣ раҳмон масъалаҳои ҳамкорӣ дар доираи шӯрои соҳибкорони Тоҷикистону Фаронса, муносибатҳои тиҷоратию иқтисодии байни ширкатҳои ду кишвар баррасӣ намуда, таъсиси агентии рушди Фаронса дар Тоҷикистонро зарур шумурд. тибқи иттилои расмӣ дар Тоҷикистон ҳудуди 20 ширкату коргоҳҳои фаронсавӣ фаъолият доранд.